дар шаҳри Теҳрон Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо Раиси Маҷлиси Шӯрои исломии Эрон Муҳаммад Боқири Қолибоф мулоқот намуданд. дар вохӯрӣ доир ба ҷанбаҳои мухталифи муносиботи дӯстӣ ва ҳамкории судбахши ду кишвари бародар гуфтугӯйи судманд сурат гирифт. Зикр гардид ки арзишҳои муштараки таърихиву фарҳангӣ ва тамаддунии ду кишвари ҳамзабон заминаи устувори муносиботи дуҷонибаро ташкил медиҳанд. зимнан аз раванди таҳкиму густариши робитаҳои парлумонӣ ва фаъолияти гурӯҳҳои дӯстии байни парлумонӣ изҳори қаноат карда шуд. таъкид гардид ки робитаҳои мақомоти қонунгузор дар фароҳам овардани заминаи мусоид барои тавсеяи ҳамкорӣ дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла иқтисоду тиҷорат нақши муҳим дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идомаи муколамаи созандаи байни парлумониро ба суди кор арзёбӣ намуда аз Муҳаммад Боқири Қолибоф даъват намуданд ки ба Тоҷикистон дар фурсати барояшон муносиб ташриф биёранд.